дар шаҳри Саравшан футболро хурду бузург дӯст медоранд ва дар ин ҷо таваҷҷӯҳ ба варзиши рақами яки сайёра хело зиёд аст. аз ин рӯ мо дар ин нашри барнома тасмим гирифтем ки аз дастовардҳову муваффақиятҳои ду навраси ин диёр бароятон қисса кунем. қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо бародарон Юсуф ва Мусо Баротовҳо мебошанд ки дар риштаи футбол пайи тамрин ҳастанду орзуи футболбозӣ касбӣ шуданро доранд. онҳо мехоҳанд мисли падарашон Илҳом Баротов дар шаҳри Саравшан яке аз футболбозони шинохта гарданд. рости гап хоҳиш аз ду тараф буд, ҳам аз тарафи ман, ҳам аз тарафи худошон, барое ки худошон ҷе ба воя истодан, дидан ки дар футбол мухлисҳо чӣ хелан дастгирӣ мекунанд, чӣ хел мухлисӣ мекунанд, футболистро дар Саравшан чӣ хел эҳтиром мекунанд, худошон ҳамин роҳро интихоб карданд. ҳамин сол 8 сол мешавад ки мо дар футбол фаъолият мебарем ва ҳаминтар боз мехоҳем футболро боз кунем. падарам гуфтам футболбоз наша ва ман худам гуфтам ки футболро интихоб мекунам ва дар роҳи футбол мерам. падари ман гуфтам ягон кори, ягон ихтисос, ягон хушинос ё ягон дигар шаҳрё худам гуфтам ки масалан футболист шавам. тӯли 6 сол аст ки ман ба футбол фаъолият мекунам. ман барои он ки футболро интихоб кардам ки ман падарамро дидам ки аз хурдиам падарам ба футбол иштирок мекарданд ва онҳоро дида ман бо завқ механдидам ки ман орзу дорам ки аз падарам зӯртар шавам ва дастовардҳои падарам зиёдтар дастовардҳо гирам. дар тақдири ҳар як шахс волидонаш нақши бузург мебозанд ва барои муваффақ шудани кӯдак муҳити оила замина фароҳам меорад. Илҳом Баротов ҳам ки солҳои зиёд аст ҳамчун футболбоз дар дастаи Саравшан бозӣ мекунад, шавқу завқи фарзандонашро дида талош карда истодааст ки дар ин пайроҳа онҳоро дастгирӣ намояд. Юсуф ва Мусо бошад ҳамарӯза дар майдони варзишии шаҳр ва майдончаи муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 2 шаҳри Саравшан машқу тамрин намуда рӯз аз рӯз ҳунару маҳораташон рушд карда истодааст. рости гап ҳама мухлисони футболи тоҷик медонад ки ман агар дар тоҷикистон як гап гуфта будам ки агар дар тоҷикистон бошад фақат дар клуби Саравшан бозӣ мекунам гуфта, ба хотири он ки ман зодаи Саравшан ҳастам, ба хотири мухлисо дар тоҷикистон сермухлистарин ҳисоб мешавад дастаи Саравшан, ба хотири ҳамин футболро интихоб кардан бачаҳои ман бо яъне ки ман худам хостам ки яъне ки дар Саравшан не дар тоҷикистон хизмат кунанд, дар мунтахаби миллӣ бозӣ кунанд ҳардушон. барои ҳамон зид набудед барои интихоб карданаш? Не, албатта не. тӯли 2 сол мешавад ки дар мактаби варзишии Саравшан тамрин машқ мекунам ва ба мо устод Абдураҳмонов Бахтиёр нозикиҳои футболро мефаҳмонам ва ман бо ҳамроҳии Юсуф Мусо бозӣ мекунам. дар ин футбол мо бо онҳо хеле бозӣ ва ҳамгарфаҳмии хуб дорем ва онҳо дар оянда мехоҳанд ки мисли падарашон як футболбози беҳтарини шаҳри Саравшан шаванд. ин бародарон зиёда аз 5 сол мешавад ки зери мураббигии Бахтиёр Абдураҳмонов тамрини футбол намуда барои рушд ёфтани маҳорату малакаашон ҳаракат карда истодаанд. тамринҳои ин наврасон бисёр шавқовар аст, чунки онҳо бо шавқи зиёд саргарми бозии футбол мешаванду ҳар яке худро ба футболбози писандидаашон монанд мекунанд. маҳорату малакае ки ин ду бародар дар ҳоли ҳозир доранд аз ҷониби мураббӣ бисёр дар сатҳи баланд баҳогузорӣ карда мешавад.
معلمی من در فوتبال بیتقل اکبر می باشد که من رو از خوردیم به فوتبال آورده همه فوتبال رو یاد داد. من فوتبال رو دوست می دارم و از دلی از شوق خود فوتبال باز میکنم. خیلی بچه‌ها خوب هستن، بازی میکنن. در سنی 2012 2013 2010 بچه‌ها داریم، مشق میکنیم. در هوای گرم ما در ورزشگاه مرکزی شهر سرافشان در اونجا مشق میکنیم، بچه‌های ترنوفکه میدارونیم، بازی میدارونیم. در هوای باران و برف که بارد در این میدان ما شرایط داریم، در این میدان ما مشق میکنیم. ما در این بچه‌ای که تیار میکنیم آینده دسته سرافشان و خیلی و یا در کار است، ما بر اینا تیار میکنیم، بازی میکنیم. هدف ما در این مقصد است که بچه‌ای که خوب تیار کنیم. тамринҳо дар ин ҷо ҳар рӯз аз рӯи нақша мегузарад ва аз хурдсолӣ ин бачаҳоро бо тактикаҳои лозима дар футболи касбӣ тамрин медиҳанд ва онҳо ҳама нозукиҳои ин риштаи варзиш омӯзонида мешавад ва мураббиёну волидайн умеди калон доранд ки дар оянда онҳо яке аз чеҳраҳои футболи сайёра мегарданд. ҳоли ҳозир дар бозиҳои санҷишие ки ҳангоми тамринҳо миёни ин наврасон мегузарад, юсуф ва мусо аз рӯи гуфтаҳои мураббӣ амал мекунанд ва дар мавқеъҳои доштаашон пайваста омодагӣ мегиранд. яке аз онҳо дар мусобиқаҳо ҳамчун ҳамлагар ва дигаре ҳамчун муҳофизатгар бозӣ мекунанд ва талошҳояшон барои беҳтару хубтар омода шудан ба мусобиқаҳои оянда мебошад. تیپی 5 سال می شود که در این ورزشگاه مکتبی رقم 2 مشق میکنم. مربی ما عبدالرحمن و بختیار که به ما نازکی‌های فوتبال را میفهماند که ما در آینده فوتبالیستی بهترین شویم. در دوام 5 سال ما در ورزشگاه خوجند چمپیونات بود، جای یکم را گرفتیم. ما کوشش میکنیم که در آینده فوتبالیستی بهترین شویم. البته باوری دارم که یوسف جان و موسی جان با دسته‌های خوب بازی کنند. با زبان تاجیکستان خیلی من باوری دارم که بازی میکنند. ما در همین ولایت سوخت خیلی خوب بازی کردیم، خیلی جای دوم را گرفتیم. بچه‌ها خیلی خوب بازی کرد. حرکت میکنیم که در آینده جای یکم را گیریم. дар давоми солҳое ки юсуф ва мусо пайи тамрини футбол ҳастанд, дар чандин мусобиқаҳои ҳудуди шаҳру вилоят ва ҳатто мусобиқаҳои ҷумҳуриявию берун аз кишвар иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гаштаанд. ҳатто дар бештари мусобиқаҳои иштирок кардаашон онҳоро ҳамчун беҳтарин футболбоз эътироф кардаанд. ҳоло ин ду бародар талош доранд ки дар оянда ҳам дар мусобиқаҳо иштирок намуда марҳила ба марҳила худро барои бозиҳои касбӣ омода созанд. من یک
якум бор дар мусобиқаи Ю-12 иштирок кардем ва дуюм ҷоро гирифтем. Дар ҳамон ҷо ман дар якум бор дар Ю-14 бозӣ кардам, якро состав дута гол задам. Баъд як муаллими суд маро пешниҳод кардан, ман ҷавоби радро додам. Ман аз хурдиам дидам ки падарам ба футбол бозӣ ва беҳтарин бозӣ мекардам. Ман дидам ки футбол ба ман писанд омад. Тахмин кардам ки ман футболбоз мешавам ва то ҳамин вақтҳо ман бозӣ ва давом дода истодам. дар ин варзишгоҳ бо мо ҳастанд бачаҳои Баротов Юсуф ва Баротов Мусо. Онҳо хеле бачаҳои лаёқатманд ҳастанд. онҳо орзу мекунанд ки мисли падарашон футболбози истаравшан бошанд. ман дар тӯли 6 сол дар ин ҷо тамрин карда, ман дар бисёр мусобиқаҳо иштирок кардам ва мо мехоҳем ки боз ҳам ба дигар мусобиқаҳое ки ҳастанд мо ҳам иштирок кунем. ҳадафи ман дар оянда футболбози беҳтарин шудан аст дар шаҳри Саравшан. дар вақтҳои холигӣ Юсуф бо Мусо ҳамроҳи падарашон нишаста ҳарф мезананду пай иштибоҳҳояшон дар футбол кор мекунанд. Илҳом Баротов, ки дар футбол таҷрибаи калон дорад, барои фарзандонаш чӣ гуна буданро дар майдон меомӯзонад ва кӯшиш мекунад, ки онҳо дар роҳи интихоб кардаашон муваффақ шаванд. медидам ки падарам дар вақтҳои худ будам, падарам бо шавқу завқ бозӣ мекард ва ман ҳам бо ҳамин тавр бозӣ кунам ва дар шаҳри Истаравшан ва дар Тоҷикистон хизмат кунам. дар оянда мехоҳам аз шаҳри Истаравшан берун аз Тоҷикистон бозӣ кунам ва ягон футболбози шинохтатарин шавам. падарам агар якҷоя шинем, масалан дар вақтҳои холигам мегӯяд ва насиҳат мекунад бо ягон футболбозон чихе бо мураббӣ чӣ гӯяд, ҳамон корро кардан дакор. бо ягон вақтҳои холӣ шавем, бо машқ тамрин мекунем, бо падарамон бо бокс машғул мешавем ва дигар варзишҳои физикавӣ машғул мешавем. рости гап дар Истаравшан дар майдон дидам ки ҳамин 5 сола ё 6 сола будам, вале мактаб намехондам ки тӯбзаниҳошона дидам, гуфтам хай меша. гуфти гапо ки мешидагиш апочкаш маълум мегӯян ку, барои ҳамон дидам ки мешам. гуфтам ки бачаҳо худотон чӣ мехоҳем? агар футбол хоҳем, футбол, дигар намуди спортро интихоб кунем, ман зид нестам. не худшон дидам ки мухлисо чӣ хел дастгирӣ мекунанд футбол омода, чӣ хел футбол зебо мегузарад, барои ҳамон футболро интихоб кардан. барои ҳаман зид нашудам. машқи тамриношона рафта худам назорат мекунам, иштирок мекунам, он чизе ки камбудиҳошон ҳай ислоҳ мекунам. мегӯям ки ин кор не, ман ин кора кунем, ин кор не, ман ин кора кунем гуфта бо физически тайёр мекунам бачаҳо. боварӣ доред ки онҳо аз шумо дида футболбози беҳтарин мешаванд? албатта. агар боварӣ ҳосил намекардам, мегуфтам ки футболист нашавем, дигар спорта хапем. ман уҷа фикр кардам, дидам ки оянда мешавад. ҳар як мураббӣ фикри худаша дорад. ман фикри худам мегӯям ки ҳамчун футболбоз мегӯям ки ҳамин бачаҳои мо мисол то 15-16 солая як мураббӣ дарс диҳад, баъди 16 ҳафта бо дигар мураббӣ ки мисол фаҳмишошон дигар, литсензияе ки доранд, ҳамоно бо фаҳмонанд, агар бо бача фаҳмишаш дигар мешавад. дастанаҷамона мисол мунтахаби ҷумҳурида бачаҳои лаёқатманда ҷамъ мекунанд ва ё ки бо машқу тамрин кунанд, бача дигар хел мешавад. таваҷҷӯҳи масъулин дар шаҳри Саравшан нисбат ба футбол дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, ба тарбияи бозингарони наврасу ҷавон афзалият дода мешавад. дар майдону майдончаҳое ки дар шаҳр барои бозии футбол мавҷуд аст, ҳамарӯза теъдоди зиёди ҷавонону наврасон машғули машқу тамрин ва сайқали маҳорат мебошанд.
нақша дорем ки насиб бошад инояд академияе ки бо мани истиқлол ювентус доранд ҳамонҷода бо насиб нақша дорем ки нусоҷонашро бурда монему ине ки калониша уҷа юсуфҷона бо назорати худам гирон худам тарбия мекардагиам. дар мактаби варзиши рақами 2 ба номи Абдухолиқ Қодиров як зал сохтем, зале ки мана шумо ба навор гирифтед, зали бокс сохтем. бисёр мо миннатдор ҳастем аз мақомоти шаҳри Истаравшан ки ба муҳтарам раиси шаҳр Ахтам Мамурзода ки моро бисёр дастгирӣ карданд, ҳамин сол зали навро ба мо истифода доданд. бо оянда нақшҳо дорем ки мана ҳамин дар мактаб як зали ҷавобгӯе ки футболҳо, боксҳо, як зал ба нақша гирифтагӣ ҳастем. ҳамон акнав сар мекардагим дар ҳамин мактаб. бо ин ҳама ҷидду ҷаҳд ва талошҳое ки Юсуф бо Мусо ва падарашон бо мураббиён анҷом медиҳанд, умед баста мешавад ки дар оянда натиҷаҳои лозимаро нишон дода метавонанд. умедворем ки онҳо ба дастовардҳои баланди варзишӣ даст меёбанду дар пайроҳаи интихоб кардаашон муваффақ мешаванд.